Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш ғнаҷина кай тағоя? Гусалаш ғнаҷина 8,5 ҳазор сомониш мега. Наоштеге. Бозор ягон чӣ кар тағои? Ха бозорда 7800 сомониш кайсан. Дақиқа додагиш нест. Чандум гусалаш боша? Якума ё? Якум зоя бародаро, якум гусалаш. Шир дора я 5-6 литр? Саҳар бега 6 литр шир бародаро ҳаст. Ина бародаро. Тағоиҷон худ чандш мегӯй? Акам худаш 4,5 ҳазораш мега. 3550 сумаш кайсан. Раҳмат калон акаҷон. Чанд акаи? Салом алайкум. Ғнаҷина ё? Чанд ай? Ғнаҷина 5000 сомонӣ мега. Ин бозор ягон чӣ кар? 4800. Барои ютуб ака мега нархи наворо фаҳм. Барои ютуб ака нархи наворо мега фаҳмем ягон чӣ нест. Беташ. Чанд шкан бозор? 4800 бозор кардиш бародаро, дақиқа додагиш нест. Тағоиҷон ира чанд меге? Салом алайкум. 5000 ака муомила дора. Не, 5000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозор то 45 50 ра. То 45 50 ра канаш. 4550 сомон канаш бародаро бозор. Го боксалаша? Боз ина нархи наво. Ина бародаро бузи очабача. Бузи очабача чандш мегӯй? 1000 сом. 1000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 600 сом кесаш. Бозорда 600 сомон бачаша бародаро. Ина бародаро гови ҷӯшо сеюм гусалашай. Ира нархша чанд меги ака? Не, якам худаш чандш мега? Ака чандш мегӯй нархша? Нархша чанд мегӯй? Савдоши чанд? 6500. Ина бародаро 6500 сум гов савдоши. Сеюм гусалашай 6500 сомонӣ савдоши. Не гусалашай. Инаи гов бародаро 6500 сум савдоши. Бародаро ғнаҷин. Акаҷон салому алайкум. Ира чанд меге? 3,5. Ғнаҷина 3,5 ҳазор сомониш мега. Ин бозор чанд кар ака? 2800. Бозорда 2800 сомониш кан, дақиқа дудагиш нест. 3,5 ҳазор сомонӣ нархаш. Ғнаҷин ёш. Раҳмат калон акаҷон. Салому алайкум акаҷон. Сӯзи ака тенҷи салом алайкум. Чанд мегӯй акаҷон ира? Это диёр намеояд. Это диёр намеояд ака. Бародаро бузи очабача 600 сом. Якта 600 ая? Ё ҳар ду? И калонуше 600 сомон. И майдаши? И майдаша 350 сом мега, калона 600. Ина бародаро гови ҷӯшо 8000 сомониш мега. Бақача я? Ғна ағна ҷинай бародаро 8000 сомониш мега. И чандум салаш боша ака? Дуюмай, сеюми ҳами хеле. Номаълум, дуюмай, сеюмай тариа бародар. Боз бозор дагун чӣ кан? Соҳибаш омадааст. Соҳибаш нест, бародаро. Соҳибаш гишна буда, савғот харид рафтааст. Номаълум бозор ягон чӣ кас накард. 8000 сомониш мега. Арзон мешавад. Кадом шай ами парангия? Ака бозор ягон чӣ кард? Чанд? Шашнимишкан? Бозорда шашнимишкан. На, акам ай чойхӯрӣ омад. Бозорда 6500 сомонишкан. Чандум салаш боша? Якума ё? И шир чанд қай дора ака? 4 литр шир дора. Саҳар бега. Саҳар бега бародаро, ина 4 литр шир дора. Бародаро, ҷинако. Тағоҷон чанди шумо мегӯй? Салому алайкум. Иш 34 ва иш 3.5. Иша 3400 мега, иша 3500. Нарх наво. И бозор ягон чӣ карта қой? Бозор 33 ва иша. Ира? 31 ира. И калонша 33 кане, и майдатарша 3100. Иша 3300. Ғано ҷинакои ёш. Нарх наво. Ина бародаро бузи очабача 900 сомониш мега. Ин бозор чанд шикард ағои? Бозор да чанд шиканд? Бозор 7.5. Бозор да 750 сомон шиканд. Дақиқа додагиш нест. Телевизор кеда мепартем? YouTube да ака. Ина бародаро гови ҷӯшо. Чандш мега акайра? 7000 гуфтест. 7000 сомониш меган. Бақача ё наҷин? Бақача, бақача. Гусалаш бақача бародаро. Бозор ягон чӣ кард? О, 6000. Бозорда 6000 сомониш кардан, дақиқа додагиш нест. И чандум гусалаш буша? Дуюмаш, дуюмаш. Инаи дуюмзоя бародаро. Говёш. Шир чанд қай дошта буша ака? Шир чанд қай дора? Шир 4 та 5 та шир дора. Саҳар бега, саҳар бега 4 ё 5 литр шир дора. Ҳамш сер кунӣ дора бародаро. Гови ҷӯшо вообще да бозор одамам нест ина бародаро. Савдо беҳад систа. Ина бародаро ғунаҷин сафед не не ака. Чанд чӣ мега ака? Як бор биги, як бор биги намира, як бор. И бака ба номи Исбгар. Юрбега. Исбгар ина бача кадме мешносе буҷиқия. Бахтиёр салом бигӯ, қумрато. Чанд чӣ мега ака? 38. 3800 сомониш мега. Бозор чанд чӣ кард? 33. Бозорда 3300 сомониш кам бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғунаҷини ёш. Баъд қарнораи ман съёмка буда. Ина. Инаи бизичара 350 сомон мега. Бизича 350 сомон. Бозор чанд чӣ кард ака? 300 сомон. Бозор ба 300 сомон шиканд. 350 сомон мега. Такача. Ҳама сотдем. Ина бародаро говшо якум гусалаша ина бақача 10000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар ака? Не, чӣ карги неста, не? Нав дуромадагиян, оли бозори чӣ карги нест. Шир чанд қай дошта боша ака? Шир чанд қай дора? 4 литр. Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро 4 литр шир дора. 10000 сомониш мега, якум зояй. Бозорда оли чӣ карги нестан. Гусалаш бақача. Қай калон ҳисоб. Беҳад савдо нест, савдо вообще. Ина бародаро хутон бинед, дар бозор одам нест. Ина бародаро буқачаакҳои ёш ҳар диша 8000 сомонӣ мега. Буқаакҳои ёшон. Ин бозор ягон чӣ кар ака? 7000 шукан, бозорда 7000 сомонӣ шукан, дақиқа долагиш нест. Бародаро буқаакҳои ёш ёш. Ағоиҷон ира чанд меге? Айшмон аст чанд аи? Иша 4500 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кариша ака? Ҳеҷ карги нестан, бозорда оли ҳеҷ карги нестан бародаро. Нархи наво. Бародаро гӯспандо. Ира чанд мегӯй тағои? Салом алейкум. 1500 сомонӣ. Иш чӣ тағои? Иша 1000 сомонӣ. Наран ё мода ё? Гӯспанда иш қор. Иш чӣ тағои ҷон? Ишам 1500 сомонӣ. Киминга бер? Чандш мегӯй ака? 2300 мега, 2300 мега. Мана сурат нагир. Не, не, те диёрам ака. Ҷои пулгириш 2300. Ҷои пулгириш ая? Ҷои пулгириш 2300 сомон. Оз як гап мегӯям, 25 меч. Хит буридаги бугу. Ёра чанди мегӯй? Биза 600 сомон. Иши? Нара мода? Нара ё? Нара 900 сомон мега. Тавайра чанд мегӯй? 450. Не бизичара 450 сом. И калонаш чи? 750. Иша 750 сомон. Иши? Иша 850. Ина бародарон нархи наво. Ина бародаро гов ҷушо ба қачашай 17 000 сомониш мега. 17 тақа? 17 000 сомониш мега. Сунаш бозор ягон чӣ карака? 15. Бозорда 15 000 сомониш кан. Дақиқа додагиш нест. Чандум гусалаш боша ака? Дуюм зоя бародаро ина қачаш. Мумкин ака? Қачаш дуюм зоя. Шир дор чанд қай дошта боша ака? 8 10 та бародаро да як рӯз шир дора. Ду ҳафтаи най оли ё? Мошаалло. Ду ҳафтаи най бародаро гусалара бинед. Ина бародаро дар кадмин маъқул боша ина номеро телефоншо ҳозир мегирем. Занг занед бо савдо мешавад. Чанда номеро телефон дошта? Ина бародаро ғанаҷини ёш. Чанд чиш мегӯй ака? 3600 сомониш мега. Як кор мекунад, охири бачаҳо. И бозор чанд чӣ карака? 3100 сом дар пеш мина кайсанш бародаро дар хат набудайс ҳасташ. 3600 сомониш мега. Мегӯй? Чанд? 1700. Иша чи? 1600 иш. Иш 1700, ина иш 1600 бародаро. Раҳмати калон. Акаҷой чанда? Ира 1600 сом мега. Шқора ё ё мода? Мода ё? Модара 1600 сом мега. Ина бародаро гови ҷӯшо. Салаш ғанаҷина кая? Чанд сом шегӯ ака гова? 11 500 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 9 500 сомониш кам бародаро дақиқа додагиш. Э, ором ша. Чандум гусалаш боша? Ду та кардаги. Шир чанд қай дора ака? 6-7 литр дар рӯз шир дора бародаро. Гови ҷӯшо. Салому алайкум. Чанд мегӯяд акай қанаҷина? 4700. Бақай, ё? Бақай бародаро бахши 4700 сомон шуд, бақай хасон. Бозор ягон чӣ карака? Бозор чанд? 4000 шкана? Бозорда 4000 сомон шуд. Дақиқа додагиш нест. 4700 сомон мега, дар бозор 4000 шуд. Барачо. Ер чанд мегӯяд ака? Чандиш мегӯяд? Ҳазори? Барачора барачора 1000 сомонӣ мега ина. И бозор чанд чӣ карака? Бозор да чандиш мена? Бозор да 700 сомонӣ. Наран ё мода ё? Нарам доран модарам. Бозор да 700 сомонӣ то 700 ира кайсан шуд. Дақиқа додагиш нест. Я бародаро гови ҷӯшо гусалаш қанаҷинакай. 7,5 так мегӯяка? 7200. Харида иш ё мефурӯшед? 7200 сомонуш мегирад. Гусалаш. И чандум гусалаш боша ака? Дуюма ё? Дуюм гусалаш ай бародаро. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 6800 сомонуш кан. 3-4 литр дар рӯз шир дора. Гови ҷӯшо. Дуюм гусалаша. Ина Ина бародаро буқаҳо ёш ёш. Чандиш мегӯя кадем? 4700 сомониш мега се буқа. Буқаҳо ёш. Бозор чанд чикор ака? 4100 3700 4000 ам қай кайсан шу бародаро дақиқа додагиш нест. Буқаҳо ёш ёш. Барачо. Акайра чанд меге? 950. Ай 950 то чанда сар мешава ака? Чанд ян бош? 19.5 11 1200 мега бозорда 1100 пурсидан бора. 950 сар мешавад то 1200 1300 ҳар хел нарх. Раҳмат калон ака. Тағоё чандиям? Салом алайкум. Созия кадом? Бузичаҳо чандиям? 750 сомониш мега ина ёра. Иш яка? Иш 700 сомон. Ё чи? 2600. 2000 сомона, иш 1600 сом қишқор. Нигаҳ, нигаҳ кунӣ шаби. Иш яка? 1600 сом. Иш 1600 сомон мега. Нарх иш мода. Ина бародаро гови ҷушо ба қачаша бин мошааллоҳ бо нав бо ғизраш ба рафтаге бародаро. Чандиш мегӯя ка? 12000 сомониш мега. Не не бозорда 8.5 то 9400 сомона таисанш бародаро дақиқа додагиш не. И чандум гусалаш боша ака? Сеюма ё? Сеюм гусалаш. Шир чанд қай дорад дар рӯз? Шашта. Сар бегаҳ бародаро 6 литр шир дорад. Ина бародаро гови ҷушод. О, ина 9300 то 9300 9400 акайсанаш дақиқа додагиш нест. 12000 сомониш мега. Ина бародаро ғанаҷин чандиш мегӯя кадом? Ҳисобиш неста ки? Иё чи? Иш 5000 сомон, иш 6000 сомон. Нарх бозор чанд шуд? Фаҳмо. Якам нав омадагия, номаълум бозор чанд шуд. Иша 5000 сомонӣ мега харобтарак шави, фарбеша 6000. Иш хай соҳибаш нест бародаро. Бародаро барачои майда. Ёр чанди мега ка? 1100 сомонӣ мега. Қишқоран ҳамаша? Қишқоран 1100. 1100 сомонӣ мега. Ин майда киши 250. Ин базичара 250 сомонӣ мега, ёша 1100. Ёра ягон чӣ кам бозор? 1010 сом кам надодааст. Ира чанд мегӯ ака? Базичара 500 сомон мега. Ина бародаро гови ҷушо ғнаҷинай 13000 сомониш мега. Сеюм гусалаша гуфти ака? Сеюм гусалаша. Сеюм гусалаша 13000 сомониш мега. Бозор чанд кайса ака? 10 11 кайсан бародаро дақиқа додагиш нест. И шир дора 5-6 литр? 6 та? Сар бега 6 литр шир дора ин ғнаҷинаш. Салом алайкум. Акай бақара чанд мегӯ? Не, бақара 4500 сомонӣ мега. И бозор чанд шикар ака? Бозор да чанд шикар? 39. Бозорда 3900 шикар. Ё ора бақар, ора ту. Бикаши синиш боз. Бозорда 3000, бозорда 3900 сомон шикар. Иша чи ака? Иша чанд меге? Ғанаҷина 4000 сомон мега. Бозор чанд кардя? 32. Бозорда 3200 сомон. И бақаши ака? Бақаши 5000. Не, бақара 5000 сомон мега. Ира бозор чанд кар? Бозорда 4300 сомон. Ина бародаро нархи наво. Қап шака ака. Ё ҳамаш қишхора нака? Як дора. 1200 сом ака. Чанд сом ака? 1200. Иши ака? 1100 сом. Иша 1100 сом. Ама кешib berasiz. 1200 yana 1200 hammasini bermang. Ay 1100 сом сар мешаванд. И калонаш яка? И калон 2500 сомонӣ. Yo'l puli, chek puli, 2 hamsa puli degan berasan. No, qancha nega? 2,5. Бародарон нархи наво ай 1100 сом сар мешавад то 2500 сомонӣ ра. 2500 ҳар хела нарх. Бародаро гови ҷӯшо. И чандум гусалаш мешавад? Якум зоя, якум гусалаш. Бухача? 27. Бухача ё ғанаҷинаи гусалаш. Чанд мегӯя ка нақша? 10000 сомониш мега, бо савдо мешава. И бозор ягон чӣ кард? Бозор ягон чӣ? Ғанаҷинакша 8 сад шкани. Хчатоқа? Хчатоқа. Ана ёчаша 5300 шкани. Фаҳмо, фаҳмо. И шир чанд қай дошта боша бар? Саҳар бегаҳа? Аҳа, 4 литр саҳар бега шир дора, ин ғанаҷинакша мега. Бира чанд мегӯя ка? Иши? 400 сомон. Калона 600 сомон, майда 400 сомон. Акайра чанд мегӯй? Салом алайкум. 1200 сомон. Иши ака? Иша 1300 сомон. Дигар иши ака? Ишам 12. Ишам 1200. Тағоира чанд мегӯ? 25. Ашмоя? 2500 сомон қишхор. Бозор чанд шикаист ака? 23. 2300 сом бозор прайсанаш. Тағоира чанд мегӯ? Ҳардиша? Ҳардиша 1500 сомон мега. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ғанаҷина бухачай? Ғанаҷина 8000 сомониш мега. Бозорда 6200 сомона кайсанаш дақиқан набудааст. Чандум гусалаш ака? Панҷум? Панҷум гусалаш. Шир чанд қай дора? Саҳар бега бародаро, саҳар бега 4-5 литр шир дора. 8000 сомониш мега, 6200 шикайсан. Инҷа савдош кайсан. Ина бародаро ғанаҷини бағаз 8 моҳа. Ҳаштмоҳа бағизай. Оли ягон гусала кааги нестак, яккамзӯяй. Чандаш гуфти ака? 11 000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? То қарибан то чанда? То 9000 аканаш бародаро дақиқа додагиш нест. Хай ғаноҷина бини хитон ранги бихай фарбегиш. Бо ҳаштмоҳа бағиза. Моли ферма ина бародаро. Ай совхози Вахш. Ғанаҷини фарбе 8 моҳа. Ам як моҳига мондааст, намондааст. Ина бародаро гови қисир. Чандш мегӯ ака? 7000. Гови қисир 7000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 6000 сомониш карданд, дақиқа додагиш нест. Гови фарбе 7000 сомониш мега, бозорда 6000 канд. Иш чанд акаҷон? Ишам гови қисирай. Ҳамунар хая, ишам бародарам 7000, бозори 6000 кайсан. Дақиқа додагиш нест. Ҳардиш яна. Ҳардиш 12 000. Гови қисир бародарам. Ина бародаро ғанаҷини чанд мегӯ ака? Ғанаҷина 5000 сомонӣ, ғанаҷини ёш. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 4400 сомониш карданд, дақиқа. Иша чи ака? 3350 надорад. Шумо чандиш меге? Чорш мега да 3350 сом додагиш нест. Ғанаҷини тоза буда секан шведские бародаро ина иш. Беҳад ғанаҷинакҳои фасон, нарх арзон. Акайра чанд меге? Салому алайкум. Ғанаҷини калони соз 9000 сомониш мега. Ина калпат племино. И бозор чандиш кард? Бозорда 7100 сомониш кам бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғанаҷина бинед. Ранги бақай. Говой союзам. Ина бародаро нарх навор. Ғанаҷини фарбе соз. Акаҷон салому алайкум. Ира чанд мегӯй? 7000 сомониш мега. Ғанаҷини тоза. Бозор чанд кард? Бозорда 6200 сомониш канд, дақиқа додагиш нест. Бародаро ғанаҷина бинед. Ёли бағиз нест, а? Бағиза я? Бағиз бас бародаро. Ғанаҷини бағиз. Ина бародаро нархи наво. Ина бародаро бақара 7000 сомонӣ мега. Пешниш сафед. Бозор чанд чӣ кара? Бозорда 5500, 5600 шикайсан. Дақиқа додагиш нест. Ёш. Салому алайкум ака. Чанд мегӯ акаҷон ира? Ҳафт мегӯм. Ғанаҷина 7000 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 6200. Бозорда 6200 сомониш канд. Дақиқа додагиш нест. А? Айман айгав. Бозор 6 7 Возям. Ина бародаро гови ҷӯшо. Гусалашай. Чандш мегӯй? Се. Сеюм. Сеюм гусалашай, ё? Сеюм гусалашай. Нархиш чанда? Нархиш 8000. 8000 сомонӣ нархшина бародаро. Бозор чандш кайсан? Чи? Бозорда чанд? Бозор 6 7. 6000 7000 бозор кайсас бародаро. Дақиқа додагиш нест. Нархи наво.